салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракату бародарон. Алон мо шинидем ки дар кишвари Фаронса диктатор Эмомалӣ иҷа ҳузур кардааст. мо хостем ки дарҳол як истиқболи гарме ки чӣ гуна ки бачако ва бародари гуруҳи 24 карданд, мо ҳам аз он истиқболи гарм ҳамроҳӣ кунем бародароро. Ина мо алон дар роҳ ба сӯи Париж, яъне пойтахти Фаронса ҳастем. иншоалло ки баъди чанд лаҳзае дар онҷа ҳузур мекунем ва диктатор гуфтани худмона болои сари он диктатор ошкор хоҳем гуфт, дар болои сараш. Саломат бошед. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба ҳамаи бародарон, дӯстон, азизон. Умедворам ҳама сеҳат саломат бошед. Ва чӣ хеле бародар Муҳаммадҷон гуфт, имрӯз мо сафар дорем ба сӯи Париж. Инак чанд, як 50 километр дига мондааст. 100 километр мондааст. Иншалло бояд ки имрӯз соати 10 дар онҷо тазоҳурот баргузор мегардад ва бародарое ки ҳастанд, иншалло мо ба онҳо мепайвандем ва фикри назари худмона иншалло дар рӯ ба рӯи Раҳмонов мегӯем. Ана чӣ хеле ки дидед дар наворҳои гузашта ки мо чанд рӯз аст ки дунболи Раҳмонов ҳастем. умедворем ки имрӯз дигар аз чанги озодихоҳон, мухолифон гирехта наметавонад ва мо битавонем ӯ ҳарфҳое ки мехоҳем гуфтан ба рӯяш мо ҳамаи хостаҳои мардум ки солҳои дароз дар дилшон ҳастанд, онҳоро мо ба забон биёрем. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба ҳама ҳамватану дӯсто тамошобино, алахусус обначиҳои канали Шони Халифа. Зинда бошед. имрӯз 8 ноябри соли 2019. мо як 100 километри дига мондага иншалло то пойтахт, то маркази ҳамун пойтахта. иншалло ки имрӯз қаври Раҳмонова канданем. Раҳмон барои ту омадем. мор ноида нараки мо рай дуроз мо омадагем, мо пеш рафтистем. бемо нараки оли ябак бензин сухтагем ба мефаҳмӣ. аммо медонем ҷуни сиёи ки рахабхирӣ. қарасхотое ки дар Тоҷикистон мешавад, мо 10 баробар 100 баробарша камтар кардем, аммо мо дигар хитра пешвоз мегирем. фақат пешвозе мо ранги Тоҷикистон нест ки хуш омадӣ пешвои мо нев, дар давомаш як калимаега зам мекунем. хуш омадӣ диктатори мо, хуш омадӣ калагас, ҷаноби калагас, хуш омадӣ диктатори мо, хуш омадӣ золими мо. иншалло қавр кандагӣ буд як гузориши хурде ба канали бародари мо. фаромӯш накунед обуна шиданро. худо хоҳад расидем боз аз ҷараёни ин гузориш ё ки тазоҳурот ба шумо албатта як навореро пешкаш мекунем.